салому дуруди бепоён, дӯстони азиз. Чихе ки ваъда дода будам рӯзи ҷумъа ман пахши мустақим мекунам. Афсӯс, аз шумо ман маъзарат мехоҳам, ки хеле дер баромадам, ним соат аллакай дер шуд, зеро бо як дар як ҷамомате шидагӣ будем. То омадам, ки хеле вақт дер шуд, шояд ки бисёриҳо аллакай дар ҷангҳои интернетӣ бошанд. Инак мегузарем ба пахши мустақим. Иншааллоҳ телефонам гирон кардам, ҳам зангҳои телефонӣ, ҳам зангҳои ватсапӣ. Кадоме ба шумо писанд ҳаст, иншааллоҳ марҳамат метавонед занг бизанед ва суолҳои худро пешниҳод кунед. Дар байни шумо муҳоҷиро бисёри вақт ҷанҷолҳо бисёр мешавад, хусусан дар байни миллатҳо, бо узбакҳо, бо қирғизҳо бисёр мешавад. Ҳамин рӯз як бародаре муроҷиат кардагӣ буд, бо як узбакбачае шапошап карданд. Хай тоҷико ки мисол камтар хунашон дар ҷӯш аст, задааст. Ҳамун бачаро задааст ва бача аз Узбекистон будааст. Хай ҷанги лафзӣ шудааст, инаш ба инаш, инаш ба инаш ҳақоратият кардаанд, хеле хай ҷанг мекунанд. Вақте ки шапошап мешаванд, тоҷик мезанад ва дарҳол рафта ба пулис хабар медиҳад. Пулис омода мебарад барои заявление менависад. Вақте ки чунин ҷангҳо шуд, албатта ман намехоҳам ки ҳаминҳоро ба шумо гум, ҳамин ҷанги лафзӣ шуд. Мисол якдигаратонро задед, вақте ки ҳамраҳи шумо заявление навист, шумоям равед заявление нависед. фаҳмидед? Шумоям равед ҳаққи худро талаб кунед, нагурезед. Аз гурехтан ягон ҳичи нест. Шумоям шояд ки як шапалоқ зада бошад, ҳам хеле наистодагист гӯ ман аз зан гуфта. Ваям задагӣ, шумоям задагӣ, дута мард ҷанг кардед. Албатта аввалаш ки ба пулис наравед. Вақте ки рафт навист ба ҳаққи шумо навист, номардӣ кард, навист ки мисол ман азад фалон бесмадон шаттоҳӣ карда, чизи дига навист, шумоям равед нависед. Фаҳмидед ки рафт, шумоям дарҳол равед нависед. вақте ки ҳардуи шумоям фарёд мекунанд, дигар хеле ин кор аллакай он қадар ҷиддӣ намешавад. Мегиранд, мисол қиёс мекунанд, мегӯянд ки биё якдигартонро бахшед, переменстарон мекунем, ҳарду ба раҳи худ равад, ё 500 рубле як штраф мекунанд, мемонанд. Барои ҳамин дӯстон, ҳаминро дар назар гиред. Бисёр хуб буд. Одамое ки патент доранд, метавонед ки то охири патентро супоред, то охири патент биспоред пулашро ва 5900 намеспоред. 5900 озо ҳоле гуфта истоданд ки 6000 мешавад. 5900 бошад 6000, хай аллакай 5900 ам 6000 шуд. мисол патенти шумо то моҳи март, апрел, май, мисол да ҳамаша якбора супоред, ҳамун ҳозира нарх катӣ месупоред. ҳозира нарх катӣ месупоред ва регистратсияи худатонам шумо то ҳамон охири супордагиатонро продливат карда, муҳлаташро дароз карда метавонед. марҳамат бародарон, хоҳарон, касоне ки мисол мехоҳанд занг зананд, ҳоле телефон часпиду ба ҳар ҳол чанд занг омад аллакай. шумо чӣ кунед? нанависед. Ҳамин вақтҳои пахшҳои мустақим ба шумо дароеду чӣ кунед? Савол дарина 312 та паём омадагӣ аст. Ман ба ҳар яки ин ҷавоб дода наметавонам. уммати муҳаммадӣ, бародари азиз, уммати муҳаммадӣ суди ҳувайдо дароз шудагӣ аст. ҳолям вай хеле ва решаи вай дар об аст. инҳоам хеле дароз карда намедонам ки мақсади аслияшон чи. худам фикр мекунам ки мақсадашон ҳамин ки аз хотираҳо фаромӯш шаваду ба вай як ҷазои ҳабси умрбод надиҳанд, ҳабси абад надиҳанду як ҳабсе кунанд ки мисол 15 сол бошад, 20 сол бошад, бо 100 баҳонаи дигар баъд даводав карда бароварда ҳам мешавад. рӯзи 29 декабр давоми суд мешавад. инак ба зангҳои телефонӣ ҷавоб доданро сар мекунем. занг омаду бардоштам ки мурд аллакай. алло. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Акамана ма патент маҳози то моҳи
июля, допустим, М. ҳозир сум саштупормо регистратсиям то 19 январ, баъд регистратсия канам ҳамун чекҳои ҳозир Мешавад. спорида меша ё намеша? Мешавад. Фарқ надора, ҳамин солизлаш споридагӣ регистратсия баъди январам канам у сума намеспорам дига. Не, ҳичи намеспоред. Патент алоида, регистратсия алоида ва яке споридед тамом алакай. Патента споридед. Продление ҳамун смотря чек споридагим кад продление меша? Бале. 80,000 омад акажон. 7107 шумо занг заде? WhatsApp. Не, ман шумо хати шумо бисёр вохӯрӣ карагӣ будум, аммо шаяқаи иҷата монда. Не, ҳозир занг зад, се бор занг зад, мебардорам, мекушад чили кард барам. Не, ҳамин 21 Мале, боша. кара дидум прямой эфирда барои вай. Боша. Нашод ҳамун вай да квота да ман мака чӣ вай кинем вохӯрем ки ман ёрдам кинем ман ҳамун заявление навиштанда. Бародарҷон, ягон проблема нест, заявление навистани квота ягон проблема нест. Просто сурат мемони вай мекини чӣ мекини вай ман нафаҳмедам. вай сурат монда, як сурата мегиред, мечаспонед, ягон проблема нест. Ҳамунҷа равед худашон квота нависта метавонад. Як регистратсия, мигратсионная карта, паспорт лозим мешад, тамом. ҳамун вай да фемезда? Бале. 60,000 омад майла. Шид. Алло. Алло, салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Акажон мебахши як савол чиз берим метун мумкин аст? Бошад. Ан паспорт мода ака дута печат фалши пайдо шудагӣ ба ҳисоби посредникҳо. Авай да патента гирифта намешава ака, барои ҳамун чӣ хетре манӯра? Бародари азиз, паспорти печати фалшивӣ ба патент дахл надорад. Мо рафтем акажон паспорта проверка кан, регистрация дар чӣ мебурӯяду, ба чӣ совбадат намекунад, ба печат совбадат намекунад. Ана бубинед, ман шуморо ҳама вақт гуфта меистам ки ҳамин аз корҳои қалбакӣ даст бардоред. Ин ҳамин даст намебардоред аз корҳои қалбакӣ. Ман чандборае гуфтам ки барои ҳамин 2000-3000 эконом карда худатон уголовный дело кушода сарсон нашавед. ҳозир нигоҳ кунед бародарҷон, шумо давида карда рафта ягон Молдавия, ягон ҷо рафта парида рафта биёед. фаҳмидед? Парида рафта биёед, Молдавия як давида рафта меомадед, як аз нав патент меспуридед. Печати фальшивӣ чӣ мешавад акажон? Печати фальшивиятона мегирад, аннулировать мекунанд, 2500 штраф мекунанд. Агар шавад, тоза кунед печати фальшивия. Не, ҳамун одамоя пурсед медонанд чӣ кардан. Майли бародарҷон, ин занга ҷавоб кунед. Худо нигаҳбон. Алло. Лавай. Не, ака ман занг назадам, шумо дар пахши мустақим ҳастед. Ман занга чӣ ба? Чӣ кор доштед ки? Барои гражданство? Хай гап занед, ҳамагон фаҳманд шумо дар пахши мустақим қарор доред. Мале шумо да ман смс карда монед ё баъд аз эфир боз суҳбат мекунем, мале бародар? Мале, номам Бахтовар. Мале, худо истон. Инҷа ба як муҳоҷир навистаанд ки Бахтовар метавонӣ пересекати границу кунам Турсия гуфта. Бародар любой ҷо карда метавонеду, не ки хубтараш ман Турсия тавсия намедиҳам. Ва алейкум ассалом. Ташаккур. Ташаккур. Гап занед. Бале, ё 5900 мешавад, ё 6000 мешавад.
نگاه کنید همون پاتنت پیشینه اگر شما سپرید تا آخر شود دیگه نمیسپرید اگر نسپرید اگر اوجه از سال نو علاقه بسیار میشود باید که همون 5900 6000 باید سپرید بشکی بسپاری میتونه که با هم خیلی بسپاری نرخی کهونه کتی ساسکید که پریود نه همون گفتی شما پریود خیلی یا بله سولا دیگه هم 5900 هم خیلی میسپاری بله یا 5900 میشه یا 6000 انیقش نگفتم 5900 گفتم با دیروز بودم خیلی 6000 گفتم کرو چیدم کرو تشکر برادر الحمدلله دعا کرده ایستید انشاءالله همش خوب میشه و شما در پخش مستقیم قرار داره برادر چیده برادر همین درکش داری؟ کدام برادر؟ هم برادر استاد دوخی اکاد 9 سال گرفتن در 7 سال خدا شاد باشد یگان راستی گپ کسی هم نیست که از او پرسان شویم که چی حال دارن مالی دعاگو باشه داره حتما دعا این برادرانی که نماز میخونه در سر جای نماز یک کلمه در حق من از خاطرتون نبراید دعا کردن الو سلام علیکم کاکا و علیکم السلام اکا جان یک سوال داره پرسیم خب اکا ما پتین ما این آوز میگن قیمت میشن تا موی اپریل سپوریدگی و 4000 سنت پتربورگ لیکن پراپسکان در اوبلاست در 200 کیلومتر دور ما در شهر پتینم گاردوسنویا هیچ گام ندارد خیلی یگان پرتیوری ندارد برادر شما خوب میکنید در یک مسکوسکای اوبلاست مثال کار میکنید در مسکو یگان هیچ گپی نیست یکی مثال قبلا گوان توی در 200 کیلومتر راه چه میری خواهی گویه که من درست کار میکنم کار در اینجا میکنم به ادیخ درست در اونجا تمام میخوای گویم آکا هم خیلی هم گوید یگان اینجا پرتیوری چی نداره که باید سوال دیگه همی مسافر پدرم اومدنی های دادرم گراجدنی های خب اگر یا ما خونه میگه یا ما میسنده یا ما میتونه ما باید سپوریده در بید نجیلس با بله میتونه اوچرات گریستم اومد میسپوریده مایل رحمت اکا جون مایل خدا حفظتون کنه یک برادر نمیدونم چند مرتبه زنگ زنیم از این طرف الو سلام علیکم اکا بختوار و علیکم السلام ممکنه یک چی پرسیم باشد اکا بختوار پرش من 2 سال پیش نام خانه ما علیش کردم آمدم خیلی پیش زپریک بود پیش علیش کردم آمدم پتین سپوریدم نام خانه نوپتی پتین گرفتم کار کردم 2-3 ماه کار کردم کرانتین شد نسپوریدم دیگه و همین کرانتین تمام شد همجا یعنی 2 ماه پیش پتین رفتم سپوریدم کرشی هم افسیار شد کرد وقتی پاولشت کردم میرم پاولشت کنم باید ارپیشت میسپوریم دیو مرتبه وای میبرایم ما فامیلا میبرایم خیلی گفتم علیش کردم همه خیلی با بیزیب گرد زدم فیمیست قطیم با خیلی رزبار کردم تنشو با اوچنسپوی رزار زدم موبایل داره عدیل میبریم شتراف میکنیم 5000 دیپور میکنیم خیلی مایل گفتم و یا نمیتونن هیچ کار کردن نمیتونن همه خیلی وایما کردن اوچنسپوی رزار زدم و من رفتم 2,500 دادم اوی کردن رگیسترات همه کمدن لیکنی وایا پتنه ندادم حالا از ما توجیستان رفتن پایکا میگم در نیمه کشوده میگه 100% با کرانتین داشت شرف دور 5000 ده تباره ماستا مترو دکاره فاموش سپوره برادر جان سپوره دینا فولبونی کردن نمیشود آدما هستن که 20 تا اشتراف دارن هیچ کار کردگی نیستن آدما هستن که 2 تا پریدوپریدنی دارن گرفتن از زپرید موندگن اینا مثال فولبونی کردن نمیشود برای چیز اینترنت وای میکنم پایکا میکنم 8300 رو میگم کارت از گران شما کردم کارت مینوس میکنم همون کارتاتون 8300 سومونید همش یک گروه 300 میکنن
خوبش سپارم کرشیه سپورت بله مال رحمت کلام бародарон фирефта нашавед. Агар шумо 2 моҳ гузаштагӣ боша штрафое ки доред, аксарияти вай штрафот дар база медарояд, шумо аз ин ҷо буромада наметонед. Запрет мехӯред. Аз барои буромадан запрет мехӯред. Алло. Алло, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Сози бародар, тинҷӣ? Ташаккур. Ман Тоҷикистон тамос гирифтам хати шумо. Бошад. ҳамин фамилия алиш кардагием ака ҳамеша мефаҳмидем ки ҳар ҷӯяй неки ма ҳарчи маҳкам буд бо ҳар ҷӯяй боз ман Тоҷикистон даям ба фамилияи пешинам отпечатка дорам ай патент кадомаш қати рафта метавонам нигоҳ кунед да шумо вақте ки иваз мекунед ба шумо як шаҳодатнома метиҳанд ки номатонро иваз кардед шумо гуфта правильно ҳамун кати биёед регистратсия кунед регистратсияам ба гӯед ки ман ному фамилияма алиш кардагӣ мана шаҳодатномаи ман дар дастам ҳаст ҳамун кати мегиранд дар ҳамун ҷош дар база медароранд ки ҳамхели эшуф тош буд тошуф эш шуд тамом ягон чизе надорам ягон дар ин ҷо ягон ҳеҷ гапе нест шумо метавонед ки ҳар бор номаду фамилиятонро алиш карда омада рафтан гиредин ягон противоречие надорад просто ҳуҷҷат мебиёред ки ному фамилияам алиш кардам тамом ихе ҳар ҷӯяй бародара ами отпечаткаи якумаш барои патент кардан камтар ташвишам да ба уҷои чӣ мепурсам хеле нафаҳмидам ҳичи не ва дигар ҳичи намепурсанд шумо унҷа баъзашон ва мебурояд ки шумо алиш кардагӣ ҳастед ҳуҷҷати қонунӣ алиш кардагӣ ҳастед ва коркунҳои органа мисол огоҳӣ кардагӣ ҳастед ки шумо алиш кардед гуфта ҳичи дар ин ҷо ягон қонуншикание нест ягон қонуншиканӣ надорад не бародар агар не ки ман ҳамин Москвада будам метавонистам ки сразу патент кунам хубтараш агар патент карда метавонистед ба он шарте ки кушода шудагӣ бошад баъд ҳамун свидетельство о рождениятон свидетельство о изменении данных бояд ки дошта бошед яъне ки бо ма бояд ки пересекат мекардам не пересекатам накунед ки не ки вақте ки хоҳанд ки мисол проблема кунанд ба шумо метавонанд ки ба шумо проблема кунанд вақте ки шаҳодатнома набоша бале шаҳодатнома набуданаш як дуюмаш ин ки шумо мегӯянд ки незаконно гузаштагӣ ҳастед не ин фамилияи ман закон аёзи фамилияи дими ман закон ая не шумо гапи манро нафаҳмидед бародар нигоҳ кунед якум фамилиятон запрет хӯрда будед шумо Тоҷикистон рафтеду фамилияи нав гирифтеду омадед вақте ки нав омадед аллакай шумо қонуншиканӣ кардед лекин бисёри вақт дар ин ҷо дар ин вақте ки шумо аллакай запретатон кушода шуд чашмошона бисёри вақт мепӯшанд лекин метавонанд ки проблема кунанд ака чӣ кор кардам дар кор ки бародар ки проблема нашавад ҳанаку ҳеҷ кор не ҳамун як шаҳодатномае ки мисол ному фамилиятон иваз шудагӣ ҳамуна мегиред мебед тамом дига ҳеҷ надорад бародар хай ташаккури зиёда барои шумо хай саломатиёи бисёр хоҳиш мекунем дуогӯ бошед майли бародар майли хоҳ алло лабай салом алейкум ва алейкум ассалом оҳи чуқур кашидед бародар ягон чизи фазбин мегӯед чи не аз берун омадам ҳаво хунук барояме акай бахтовар мо ами як проблема дорем чи ман худна масалан ба номи дига кас карагӣ свидетельство мақсад отцовство дорам ман ба ҳамин қоғозҳо масалан 5 солара гирифтам уже а так гражданство уже спорида наметавонам барои дига экзамен русский язык знание русский язык мепурсам не ва
знание русского языка ҳичи надорад ва меред меспуред, дига проблема надорадем. ин масалан душвор нест? Ягон душворӣ надорад. ҳамон бисёри ҷое ки мисол 4000 экзамен мегирад, 6000 мегирад, ҳамона до дастон ва метиҳад тамом. Дига қадар душворӣ надорад дар он. мо аллакай гирифтагӣ барои гражданство аллакай мо гирифтагӣ масалан бо дига хеле экзамен русский языка мепурсад. Не, шумо тариқе ки мисол асоса доред, чи тариқи ҳамон гиред аллакай тамом, бо чӣ экзамен дар кор ба шумо? Шумо мехоҳед ки гражданство тариқи носитель русского языка гиред? Бале. Носитель русского языка ки намехоҳем, не ки паспортистон бардем. мо да ҳамина пешниҳод кардем. Не, ина гӯед ки шумо гӯед ки гӯш кунед, ман тариқи ҳамин падарам, ҳамун ё паёндарам супорида истодаам, агар шумо ва ё просто шумо қабул кардагӣ нестанд. Ман тариқи паёндарам супорида истодаам, шумо гиред қабул кунед. Қабул кардагӣ нестанд. Шумо просто гиред қабул кунед, маъқул не, официально откази официально тед, коғази тед, ман в судебном порядке буду это обжаловать, тамом. Ман да акай бахтовар уже ҳаст коғази аз ватан аз Тоҷикистон орагӣ свидетельство отцовство ҳаст. Не, фаҳмидам ҳаст, лекин гуфта истодам ки ман ба шумо гӯед ки ман ҳамхелӣ қабул кунед. Тибқи қонунгузорӣ ҳамхелӣ шуда метавонад. Шумо ва ё аз пеши худашон просто қабул кардагӣ нестанд. мо ҳозир пункташ дар ёдам нест, кадом пунктҳо буд, ҳамун статьяи 62 фезе бинед, дар ҳамунҷо нависта истод. Ҳамаш ҳамин якта ба якта навишта шудагӣ аст. Статья о гражданстве занед Российской Федерации, 62 номер 62 фезе мебурояд, дар он ҷо шумо метавонед ки бинед. мо акай бахтовар баъд аз ин промои эфир ба дигар номро ҳастанд алоқадар? Ман бисёри вақт дар ҳамин ҷо ҷавоб метиҳам, бародар. Рости гап одамое ҳастанд бисёр ки маъқул нест ки ман бо шумо суҳбат кунам, вообще маъқул нест ки ман бо шумо ҳамкорӣ дошта бошам. барои ҳамин кӯшиш мекунам ки фақат он чизе ки мекунам ошкор дар ҳамин пахши мустақим кунаму ҷамъбаст кунам. ҳамин аз дастам меомадагӣ айни замон ҳамин аст. бадбино зиёд ҳастанд. барои ман намехоҳам ки ба ҳар яки ман ҳозир мисол кати шумо бо суҳбат кунам, кати як каси дига бо суҳбат кардан гирам, агар маро аллакай огоҳӣ доданд ки мисол суҳбат накун, дар кор нест, ту мақсади дигар дорӣ гуфтан, хеле хай таваккалашон ба худо, худо беҳтар медонад ки чӣ мақсад дорад. ман ягон мақсади баде ба ягон кас ягон бор надоштам. вазiyati shumoro میدونم در پناه خدا باشه. مالی خدا ایستان کنم. شما برادران التماس SMS ننویسید. شما SMS نوشته اروره SMS کرده ایستونید و ما این SMS ها خیلی زنگ زنید خوبتر و بهتر نیست. так руслан ака ман аз моҳи июл бедокумент ҳастам, донишҷӯ будам. ягон роҳ ҳаст ки боз регистратсия кунам. бародари азиз, хубтару беҳтараш пресишени карда беду регистратсия кунед. ҳозир агар шумо ҳамхелӣ гиреду регистратсия кунед, агар метавонанд ки шуморо депорт кунанд ё как минимум 5000 штраф кунанд. алло. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. ака мо метавонем ки давид спориданем регистратсияро дар ягон хонае кинем ки мо дар оҷа зиндагӣ накунем, проверка кардани участковый мумкина ё не? бародар, Москва хеле кам проверка мекунад. дар области дигар ҷоҳо бисёр хабараш омадагӣ аст ки проверка кардагианд. барои чӣ ки он хонаҳое ки шумо регистратсия мемонед резиновые квартири мегӯянд ку ҳамхеле як ҷое он рӯз гуфт худо дурӯғгӯ накунад 4000 кас регистратсия карда. чӣ гуфта регистратсия кардааст, қапидиан ҳамашона. ба ҳамон одамое ки дар он ҷо регистратсия доштанд дар ҷо фарёд карданд ки мисол фарёд карда штраф мекунанд. охе
хубтару беҳтараш шумо метавонед албатта кунеду ба ҳар ҳол эҳтиёт бошед, набошад ки вай резиновая квартира бошад ки як ҷалб кунад ба худаш ҷалб кунад. Мо карданем ки дар як хонае ки камтар дар онҷо тоҷик вабши кардагӣ набошад, тоҷика узбека гап тоҷику узбак ин гап дар сари ин намераваду, гап дар сари он меравад ки бисёр одам регистратсия кардагӣ бошад. Агар ҳамҷа як ҳамсоя дорам, дар як комната 24 каса регистратсия кардааст, предупреждение омадааст. ин дар Москав иқадар ин чизо ба аҳамият наметиҳад, не ки ҳамин аҳамият додааст, предупреждение омадааст. 24 одама дар як комната регистратсия кардааст, омадааст. Барои ҳамон агар камтар да бошад намешавад. уже ку аз сета зиёд аллакай ба ҳамон шумо чӣ меғалтед? аз сета зиёд меғалтед дар чиз подозрение ба меғалтад. ҳамон соҳиби хона подозрение ба меғалтад, метавонанд ки тафтиш карда бароянд. беғаза соҳиби хона сета ё қати соҳиби хона? Не, общий ҳамон соҳиби хона сета иностранный граждана регистратсия кардагӣ бошад. уже аз сета зиёд ки шуд ба подозрение меғалтед. агар ки набода омадан проверка мо набошем аннулировать мекунанд? не, акнун набошанд. агар шумо вай гуфта метавонад ки кор рафтагӣ шаб мебиёд, хеле баҳона кунада мешавад, тамом. ва ё шаб фақат мебиён, дер хо мерану саҳар кати меран хои агар мағз файрод мекунанд, як рӯз одих гираду биёяд пешад, гуфта гӯяд мешавад. ҳазор рамадан баъд як савол дига, як помонаста ҳаму аттестат надорад граждан сипордем ва пиши аттестат надорад, на 9 на 11 мешавад меҳами? алҳамдулилло аттестат надошта бошад, агар справка мегирад. охир справка мегирад, не ки аттестати 9 надошта бошад, агар мегардонанд ба ҳар ҳол гузаштанаш мумкин. як чӣ мегиранд, ҳамон знание русского языка кати мегузарад. ҳазор раҳмати ки ҳамон зинда бошед барори кор. бародарон, аз резинови квартираҳо эҳтиёт шавед. алло. салому алейкум раҳматуллоҳ. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. ака бахтовар фарзандам омадагӣ Тоҷикистон барои мактаб дамондан як тавсия мебудем, чӣ кор мекунем? бародарҷон, ман махсус як видео кардагӣ ҳастам, чӣ тавр бояд фарзанди худро дохил кард дар мактабҳои Русия. дар он ҷо ман патрон фарқ надорад, як мехонад 11 мехонад, фарқ надорад. ман гуфтагӣ ҳастам, ҳамон видеоя дарои тамошо кунед, хубтар буд. дар он ҷо ман бор баъд як чиз дига вақтовар бародар, ҳами квота кадом чиста ба кадом чиста мешавад? квотаи Москва аз 1 то 5-7 ҳар хел мешавад. моҳи январ нест тавзия? моҳи январ шояд ки набошад. ҳамон квотаҳо кай мешавад? мисол худи Москавро гирем, агар дар Москав ҳаст, дар Москав квотаҳоя менависанд ки кай квота мешавад. гуфта сайти ММЦ Сахарова дарояд, дар он ҷо навистагӣ аст. ММЦ мешавад. ҳазор раҳмат бародар. майли, обод бошед. барои ҳамин квота гирифтан квота лозим не. хубтараш мегӯям ки 2 моҳ 3 моҳ кати ягон зане шумо ЗАГС кунед, ҳамин ЗАГСа ки гирифтед уже сразу супоред. вақте ки сразу ки месупоред, вақте ки шумо сразу ки месупоред, ҳамин 2 моҳ ба аллакай ВНЖ мегиред. ВНЖ мегӯям, РВП мегиред. аз ЗАГС ҷудо шаведам мишкам не. на основании худи РВП. на основании худи РВП шумо баъд метавонед пас аз 8 моҳ ВНЖ супоред. баъд ҳам хеле ВНЖ ки гирифтед, ҳамон ВНЖ басанда аст, аз бисёр чиз шуморо халос мекунад. алло. алло. салом алейкум. ва алейкум ассалом. апаҷон, ман овози шумо хеле бад омода истодааст. ягон дар метро бошед, самолёт бошед. майли, савол кунед, як ҷои хуб ба гап занед ки ман овози шуморо нафаҳмида истодам. бад фаҳмида истодам. чие барои ами
چی ویزا محکمه که یگان چی کردن میشه؟ ویزاتون برای چی محکم؟ ویزی من محکم نیست دخترم اما میگرفتانی نرشینی داشته. چند تا میگراسیونی بود؟ چند تا میگراسیونی نرشینی دارد؟ اما بخیرم ای صورت قزاقستان بعد قزاقستان ایسو نماندن دی پتست کردن امو خدچی بس قزاقستان رفت بعد اون میگن که اوی کردن میشود برای میکسیم یک پشتم که اگر یگان نه اگر نگاه کنه مادر عزیز اگر مثال ویا ناحق دپортация کرده باشند پدر و مادر گراجدانین شوهر گراجدانین پدر فرزند گراجدانین داشته باشد در این حالت ها می شود یا در حالت هایی که مثال عذرناک دیده می شود همچون کسل بود سپرافکا داشت در این حالت های هم کرده می شود یکی پروستا تک هم خیلی گرفته ابجال کنید اگر همه سودا دیگه اتکاس کرده رفته هم می گیرد فهمیده؟ آله او نداشته دوست آنی برای دستمین کردن رفته یا گرانی سده من خیلی گفته نمیتونم ده شما اقلا استاتیش میگفتید که استاتیه چند کتی کردم و من با شما صحبت میکردم میشد های آلی من استاتیش نمیفهمم نصیب مالش فهمید من انشاءالله کوشش میکنم که روزی دوشنبه هم نوار کنم پخش مستقیم برایم شما زنگ میزنید اوندا میپرسید امی میگراسیونی نرشنین امی قزاقستان من نمیدونم اپاجو میگراسیونی نروشنی همونقدر بسیار است که نمیدونید که کدام شما کدامش رو در نظر دارید تا کاغذ نباشد تا یک چیزی دلیلی نباشد من هیچی گفته نمیتونم شما فکر کنید که من دکتر هستم شما میگویید که قورقوی من در میکند من نمیدونم که شکستگی هست یا لط خوردگی هست تا رنگین نبینم بازم شما رنگینش رو نبینم مالش باشه مال خدا استون الو السلام علیکم و علیکم السلام من گفتنی بودم که من اکتبرانده اومدم امکان نداشتم که پتنت کنم من اوزی قریبی 3 ماه سوز من میتونم رفته پتنت کنم یا که رجیستراسیتون 1 ماه زیاد موندگی باشد اگر همون 30 روز موندگی باشد اگر میتونید تا آخری همین سال سپرده په پتنت تا 19 ینوار وقتی رجیستراسیون هست اکنون تا 19 ینوار باشد اگر یک پروبا کنید شاید که شود اگر که من گونجا رفته گرینسه برومدام داره رجیستر من باید مقدمه چه میگوید هیچی نمیکند رفته آمده هم میتونید نه که تا 19 ما فکر میکنم که اسپید میکنید میگیرید و چی باید میبخشید سوالی دیگه اگر که ازدواج کرده باشیم و دیرتر توجد کنیم من میشد من دادرم خیر شدو نه شما نگاه کنید شما سپوریدید حرکت کنید که همون وقتی رجیستراسیتون تمام نشده گیرید اوزی میسپورید 1 هفته دیگه تا سال دیگه موند 2 هفته با پتنت تیار میشد 2 هفته کاری بگویم انا 1 هفته مثال تو 10 آدیخ باشد اگر با 9 روز دیگه هست توری میشد خدا خواهد که میگیره امید دارم که میگیرید برای اون توکل به خدا یک بار اسکوات کنید رحمتی کردم برای کار مالی خدا استون کنه الو لابای سلام علیکم برادر و علیکم السلام همین پتن ما روزی یوردم باید میسپرم فراموش کنید روزی 17 سپردیم انولید میشد انکون در وقتی کرانتین یگان کس انولی رو بد نکردم مسکو هم اونقدر انولی رو بد نمیکند دیگر این کار رو کوشش کنید که نکنید همین ماه دکبر داشته یک شدن کار هیچ گپ ندارد کوشش کنید که نکنید شده نمیشود نه انشاءالله که نمیشود بله رحمه یک будильник монед барои худатон напоминание ки ҳамон вақташ ки биёяд шумо ҳамон як вақта монед ки дар он вақт шумо озод бошед сота ягон кор набошед ҳамон вақташ ягон овоз медиҳад шумо медароед ҳисоб патентатона давида месупуред ё автоплатёж монед
автоплатеж монету фақат куштанашро аз хотир набуред. Вақте ки патентатон тамом мешад намекушед, бо ягон ҳамун шод ба рафтан мегирад, ҳамун осмон ба рафтан мегирад пулатон. ҳам хеле 1 миллион чанд миллион чанд миллиард ба фикрам мумкин ҳам бошад, ҳам хеле супурдагӣ налог супурдагӣ налоги осмони якҷо рафтагӣ налого ҳам хеле дамоалак истодааст. Руслан, ман хеле гуфта наметавонам ки дароед буроед намешавад. Ҳамин як рӯзи ҷумъа, ҳамин рӯз мисол проверка кунед, агар тоза бошед, агар пага равед биёед. Рӯзи шанбе, якшанбе ки кор намекунад, ҳеҷ кас ба шумо запрет намемонад. Дар ҳафта биёеду як регистратсияи нав кунед. ба фикрам вақтҳо хеле дер шуд, соат аз 21 гузашт. ба ҳар ҳол кӯшиш мекунам ки боз рӯзи душанбе ҳамин ним соат бошад бароям эфир кунам. Марҳамат, бо дар алоқа мешавем бародаро. Патентҳо қимат мешавад, эҳтиёт шавед, аҳамият диҳед, дар кӯчаҳо бисёр нагардед. Редҳо хеле сахт рафта истодааст, редҳои маска бисёр рафта истодааст. ҳеҷ гап не, ҳамун маскаи чӣ кунед, ба даҳонатон пӯшед, ҳеҷ гап надорад. охи ақаллан бинитон монед есештро боло кунед. хеле бисёр ред рафта истодааст. ҳамон қадар бисёре ҳаст ки ман ин қадар надидам. ин қадар одам, ин қадар мисол коргарои органе ки мисол пишти ҳамин кор давида истодан, он қадаршро надидам. Руслан, обод бошед, бекбаха. Суди сёмин ҳичи нашуд, ҳоли суди сёмин решаш дар об аст. Предварительное слушание ҳаст. Предварительное слушание мегӯянд, ҳама тарафҳо ҷамъ мешаванд, мегӯянд ки ҳамхеле ҳама тамом шуд, ҳама кор карда шуд, экспертизаҳо гузашт, анализҳои ҳамаша гирифтем, ҳамаша кардем, мехонанд, ҳамаша гуфта медиҳанд. ҳоли предварительное слушание рафта истодааст. 29-ум предварительное слушание мешавад. Баъд ба қарор омаданаш ба хеле вақт аст. вай намедонам ягон 50 том шудагист, 50 том. вай ҳамаи вай хондан дар кор, гуфтан дар кор, дидан дар кор, ҳама қадар вай проблемеш бисёр аст ки хеле як худованд ба ягон таи шумо ин рӯзро набиёрад. ин як доғи сахт аст. он чизое ки ман дар он суд дидагӣ ҳастам, худо ба шумо нишон надиҳад, ҳатто расмҳои он кӯдака набинед. барои ман гуфта наметавонам, суд дар пушти дарҳои баста гузаштагӣ буд, ман подробно ба шумо гуфта наметавонам. ба ҳар ҳол як ваҳшият кардагӣ аст, аллакай ҳама медонед ки куштагӣ аст, кор задагӣ аст. инаш ҳаст, ин чизош ҳаст, не ки бисёр корҳое ки ҳаст кардагӣ аст. ин ноодам ба забон гуфта намешавад. ба забон гуфта намешавад. кӯдакҳои худатонро эҳтиёт кунед. як гапро мегӯям, ба фарзандони худатон раҳм кунед. як забон ҳатман як забонро омӯзонед ва як ҳунарро омӯзонед. беҳуда синфи нӯҳам мехонад, нӯҳа тамом мекунад, агар хонданаш майл надорад, шавқ надорад, ақаллан як забон омӯзӣ бамонед. 2 соли дигар ҳамун забон омӯзаду 2 соли дигар ҳамон як ҳунарро ёд гирад. марҳамат, биёд кор кунад. иншаалло хеле коро кути пеш мерем. ягон вақт ба гурӯҳшикӣ, кӯчарӯбӣ, мусуркобӣ, мусур ҷамъкунӣ, баклашка ҷамъкунӣ, фалону бесмадон мо на худамон пешрафта метавонем, на мо на давлатонро обод карда метавонем. барои ҳамун илтимос, падару модарон, бузургон, ҷавоное ки тамошо мекунед, гирду атроф доред, як забон ва як ҳунарро ҳатман ёд гиред. осон ҳунарҳои ёд гиред. мусаргирӣ, ҳамун шинамонтаж мегӯянд ку, ҳамун шинамонтаж ҳатто ҳунар аст. як ҳамун балони мошина мекунад, як балонаша мешинад, ҳамун ҳунар аст. хеле пулои нағз кор мекунанд. сезоношон нағз мешавад. мисол дар як рӯз нағз кор мекунанд, 3 моҳ 4 моҳ сезон мезананд. мумкин ки ҳар рӯз 5000 кор кунанд. агар мисол 4 моҳ кор кунанд, агар 600 000 мешавад. 150 000 гирем, 600 000 мегирад. 4 моҳ, 1 сол мерад хона кайф кара дам гирифта мебиёяд. ё худаш як шинамонтажи дига мекушояд. мусаргирӣ, шинамонтаж, шаурма мекушонанд бачаҳо. яхел устои мошин, устои компютер, бисёр корҳо аст. як савол омад. исомиддин: бародар, як савол. бародари ман запрет дорам. ман худам гражданство дорам. ӯ тоҷикистон аст. ягон илоҷаш ҳаст? ҷавоб диҳед. якумин бор нависта истодам.
бародари шумо запрет дорад. Бародарҷон, агар бародари шумо запрет дошта бошад, агар ин қадар вақт гузаштагӣ бошад, агар шумо асос шуда наметавонед ки то ӯро бикушоед, зеро ки судҳои инҷо он қадар ба назар намегиранд. ҳамин чизе ки запрети шуморо он қадар ба назар намегиранд, то есть бародар будани шумоя он қадар ба назар намегиранд, то суди болоя меравад ки ҳамун запреташ тамом мешавад. Лекин ин қадар пуле ки да шумо адвокат ё да ягон юрист метед, хубтару беҳтараш ҳамун бародаратон равон кунед, ҳамун мондагӣ запреташ ки зиндагиашро бибарад. дӯстон, дигар боқӣ дар амони худо бошед, дигар на вақти шуморо мегирам. худо нигаҳбонатон бошад. ҳар яки шуморо дар ҳаққи ман дуои некро фаромӯш накунед.